2000 сол сечка бачо. Объем мотор 2.4. Задний камера дора. Газ уҷа дора? Газ надорад. Бензини холиай. Тонировкаш нав кардага, ҳуҷҷатш ҳастай. Салон кожиняй бачо. Коробка D плюс спорт. D плюс, а? 270 000 пробег дора, обогрев сидений, кондиционер дора, наворотош. 4 электро, коробка автомата D плюс ай бачо. Люк ҳастай. Чанд сум? 85 000 нархш. Бо савдо меша спорт. Кемри боша алиш. Кемри боша алиш мега. Борожда сум метия. Номери телефон 903 903 353. Номерош падарка. Сечка бачо 98 сола. Объем 1.8 газу бензин. Еврочура я? Еврочура задний камера дура ҳуҷҷато 1 сола. Расходш чӣ хел ака? Трассада газ қатӣ 80 85 та мегарда. Алиши нест мошина? Фақат нахтаки. Алиш нестай. Металлика, люк дора. Ҳам люк дора, ҳам кондиционер. 222 000 пробег, кондиционер дора, 4 электро, коробка механика. Чанд сум ака? 58 000 элегант. Номеро чанд брат? 93 108 00 Номери мошин Номери мошин 22 00. 2003 сол Астраҷи караван бачо. Объем мотораш 1.6 инжектора, газу бензина. Ҳуҷҷатҳо 1 сола. Балонш. Расход чанд та ака? Намедонам рӯз. 80-ш бугу. 80 та мега мегарда расход. 8 литр расход дора бензина. 80 та не? Намегарда? Да, газ қати 80 та мегарда. Газ қати 80 та мегарда. Д электро дора. 200 000 пробег, мультирул, коробка, механика, заводской сидифле, кондиционер дора. Люк надора. Чанд сум мега ака қад? 54 000 нархш. Бо савдо мешава бачо. Номерои телефон 988 60 60 96. Салонш тоза. Багажшам бинем. Уш чанд 99 сол Астраҷи бачо, объем моториш 1.6 простой, бензини холӣ. Газ задагӣ нест, 4 баллон дар ҳолати меона. Ҳуҷҷатҳо 1 сола. 45 та? 42 000 нарша, д электро дора. 261 000 пробег дора, коробка механик, кондиционер надора бачо. Люк ҳастай. Хеле. Металлик. Номери телефон барои тамос 988 60 60 96. Багажшо бинем. 97 сол Мерседес бачо зайчик Е класс. Объем 2.3. Газу бензин газиш евро 4. Ҳуҷҷатош буд чидагай мошина. Короче, сиденье лифт. Кнопка. Кожный салон кожный бачо. Люк ҳаст. Ин расходаш чанд та гашти сетрасада? 70 та. 70 та мехӯра. Ба ходовой мотор созай хе? Ходовой мотор 100%. Ходовой мотор созай. Скамейкош контракт. Коробка автомат 4 электро дура. Кондиционериш кор намекунад? Кондиционер кор мекунад. Кондиционер кор мекунад. Люкшам кор мекунад. 349 000 пробег дура. Люк ҳастай. Чанд сум ака? 35. 35 000 боз савдо мешавад. Хулос состояниш. Номеро чанда ама? Ҳеч ҳамиҷа. 905 905 50 50 7904 7904. Алиши нест? Не, не, Алиши. Алиш намешавад. Опел Зафира бачо 99 сол. Ранг кабутай. Объем моториш як гашти 16, газу бензина. Ҳуҷҷат надора мошин, ходовой моторш созай. Расход чанд та? Расход газ 90-95 та мегарда. Газ қати 90-95 та мегарда мошин. Чор дар электрай. Кондиционерш? Кондиционерш як миллион 278 000 пробег, кондиционер кор намекунад, коробка механикай. Фреониш мезани кор мекунад, люк надора. Чанд сум ака? 42 000 бо савдо мешавад. Номерота гап за ака? 941 83 83. 941 83 83. Я Алиши нест, ая? Алиш. Мекунам. Алиш ҳам мешавад. 97 сол Леганзе бачо. Объем моториш як гаштай. Газ бензин ҳуҷҷату як сола. Центр замок ҳай. Сигнализатсия доштай. Расход чанд та ира? Расходш газ қати шаҳрда. Газ қати шаҳрда 80 та мегарда. Трассада 110. Трассада 110. 4 электро дора, ходовой моторш чӣ хела? Ходовой мотор соз 234 000 пробег, кондиционерш кор мекунад, мега коробка механикай. Люк надора. Алиши нест мошин? Алиш намешавад. Ишку ака. Чанд сум мегӣ ака қалингира? 20 000 нархиш. Километри пачка. Километри нав. Номерота гап за ака? 909 909 99 99 85 89 85 89. Ин мошин такси вакси хеле гаштагӣ, а? Такси гаштагӣ нест.